бостоншиносон бошишгоҳҳои қадимаи одамонро дар соҳилҳои дарёҳои Нилу Панҷ ва Ёхсуву Сурхоб дарёфт карданд ва ба хулосае омаданд, ки Тоҷикистон таърихи хеле қадима дошта, зарурати омӯзиши таъриху фарҳанги он ба миён омадааст. ҳар шаҳрое ки мебинем ки тараққӣ кардаанд, чӣ хеле ки дар Миср дарёи Нил, дар Зарафшон бибинед ки чӣ хеле ки Саразми Панҷакен, дар Фархор бибинед ки дарёи Панҷ, дар ин соҳилҳои дарёҳо, дар обҳо тамаддунҳо тез тараққӣ мекарданд, чунки об ин манбаи ҳаёт аст ва мардум дар наздикии об роҳат зиндагонӣ мекунанд. баъди корҳои ҳафриётӣ дар ноҳияи Ховалинг, бостоншиносон дар ноҳияи Фархор низ нигораҳои нодирро пайдо намуданд. Бостоншиносони Тоҷикистон, Русия ва Италия ин ҷасадҳоро аз қабристони Чилтанбобои шаҳраки Фархор пайдо карданд, ки ба асрҳои 3 ва 4 пеш аз милод рост меояд. ин каҷак ҳам аз болои сари яке аз ҷасадҳо пайдо шудааст. ҳоло дақиқ накардаанд, ки ин гӯшвора аст ё чизе дигар. дар натиҷаи кофтуковҳои археологӣ аз қабати болоии сари амун ҷасад як курчок меган ба русӣ вай каҷак ва то ҳол аниқ нашудааст ки вай чиз аст ва чин нест ва бостоншиносо дар иҳотаи ин аллакай корҳо бурда истодаанд. ковишҳои таърихӣ дар уртабузи ноҳияи Фархор аз соли 2013 шурӯъ шуданд. дар 9 сол даҳҳо нигораҳо ва ҷасадҳои одамон пайдо гардиданд. бостоншиносон мегӯянд, ки ин бозёфтҳо аз он шаҳодат медиҳанд, ки дар қадим дар ин ҷо одамҳо зиндагӣ мекарданд. бори аввал нест, ки дар ковишҳои таърихӣ аз мавзеи уртабуз ва қабристони Чилтанбобои Фархор ҷасадҳо пайдо мешаванд. соли 2016 дар пайи ковишҳо ду ҷасадеро пайдо карда буданд, ки ба асрҳои 12-11 пеш аз милод рост меомад. инчунин дар ҳар ковиш аз паҳлӯи ҷасадҳои пайдошуда сангҳо ва мӯраҳо ва бархе олотҳои мисин ёфт шудаанд. дар пайи ковиши ахир ҳам 5 ҷасад дарёфт карданд, ки наздашон мӯра ва кӯзаҳои кулолӣ будааст. ковишҳои ахиро бостоншиносон Наталья Виноградова аз Санкт-Петербург ва Ҷавана Ламбардаи италиягӣ аввалҳои моҳи ноябр ба анҷом расонида буданд. чандин кӯзаҳои кулолӣ ва табақҳои кулолӣ бозёфт намуданд ва муҳраҳои қимат бозёфт намуданд ва таърихи ин шабоҳат ба он медиҳад, ки 3 ё 2000 сол пеш аз милод вуҷуд доштааст. дар ноҳияи Фархор 52 маконҳои таърихиро сабт кардаанд. калонтарин макони таърихӣ қалъаи Золизар аст, ки 70 гектарро ташкил медиҳад. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Фархор барои барномаи Навид.